таҷовузи духтари 12-сола аз дасти писари амааш ки 25 сола буд. ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Корвони Умар. духтаре чунин нақл мекунад: духтари 16-солаи ятимам. вақте ки падару модарам ба садама афтида ба ҳалокат расиданд, ҳанӯз хурдакак будам. дар 12-солагиам амаам маро ба хонааш бурд, то набераҳояшро нигоҳубин кунам. бо ҷону дил розӣ шудам, чунки дар хонаи амакҳоям рӯзам сиёҳ буд. 4 писари амаам сари маро сила карда суханҳои ширин мегуфтанд ва бароям яхмоз, шоколаду қанд мехариданд. меҳрубониҳои амабачаҳоямро дида шодӣ мекардам, ки бародарони меҳрубон ёфтам. вале писари сеюми амаам маро ба ҳар баҳона ба поёни боғашон бурда ҳамроҳам бозӣ мекард. баъзан мӯи сарамро мебофт. рӯзе ҳардуямон дар хона танҳо монда дар поёни боғ бозӣ доштем. амабачаам якбора сабо бин, дар гарданат каҷдум даромад, гуфта фиғон кашид. талхакаф шуда зорӣ кардам, ки каҷдумро бигирад. куртаатро каш, тезтар каш, ки неш каҷдум хафнок аст, гуфта писари амаам пироҳани маро аз танам кашида афшонд. вале дар он чизе набуд. дилам каме ором гирифта гуфтам: ҳеҷ чиз нест, каҷдум ба назарат намудагист. ва хостам куртаамро пӯшам, вале вай маҳкам аз дастам дошта гуфт: сабо, каҷдум ба даруни эзорат даромад. заҳраш бисёр хатарнок аст. агар газад, кафида мемурӣ. ҳамин тавр бо макру фиреб вай поҷомаи маро кашид ва чолакона худро ба болоям партофт. мақсади нопокашро пай бурда муқобилият намудам, вале ҳарчанд кӯшиш кардам, зӯрам нарасид. амма бачаи худозадаам даҳони маро маҳкам бо кафи дасташ пӯшонда зӯран ба номусам таҷовуз намуд ва таъкид кард, ки агар ин гапро ба ягон кас нагӯям, баъди тамом кардани мактаб маро ба занӣ мегирад. вале сирашро фош созам, маро шарманда карда мегӯяд, ки аслан духтар набудам ва худам зорӣ кардам, ки вай бо ман ҳамхоба шавад. аз ҳамон рӯзи наҳз то кунун ман дигар ягон бор табассум накардаам. шабҳоро ҳамеша бо гирья саҳар мекунам. ғами бадномзада шудан маро дар тӯли ин солҳо дарун ба дарун сӯхта тамом кард. вале аз тарси шарманда шудан то имрӯз ин сирри нангинро ба касе нагуфтам. амаам мехоҳад писарашро зан диҳад ва аллакай чанд духтарро таги чашм кардааст. амма бачаам айни замон дар Русия аст. барои туяш пул кор карда истодааст. арӯсони таги чашм кардаи модарашро хуш накарда бошад ҳам ва ягон бор ба модараш намегӯяд, ки оча, ман Саборо ба занӣ гирифтан мехоҳам. метарсам, ки амаам писарашро зан медиҳаду мани доманбохта танҳо монда шармандаи ин дунёву охират мешавам. ягон дӯсти содиқ ё одами наздике надорам, ки дарди диламро гуфта маслиҳат бипурсам. аз ҳамин сабаб ба шумо, яъне ба гурӯҳи оилатиҷӣ муроҷиат намудам, то хонандагони азиз дар ҳалли ин муаммои зиндагиам ба мани фиребхӯрда мадад расонанд. илтимос ба ман маслиҳат диҳед чӣ кор кунам.